Ташаккули дониш ва маърифати техникию иттилоотии насли наврас дар замони технология ва коммуникатсияи информатсионӣ яке аз масъалаҳои муҳим ва асосӣ ба ҳисоб меравад, зеро рушду пешрафт ва тараққии бисёре аз соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа ба он вобастагии калон дорад. Хушбахтона, имрӯзҳо барои омӯзиш ва аз бар намудани нозукиҳои соҳа дар кишвар муассисаҳои олию миёнаи махсуси техникию информатсионӣ фаъолияти назаррасеро ба роҳ мондаанд. Дуруд мегӯем ба шумо, бинандаҳои азиз. Дар барномаи навбатии таҳлили маориф ва замон мо тасмим гирифтем, ки вобаста ба фаъолияти коллеҷи информатика ва техникаи компютери шаҳри Душанбе матлаб таҳия кунем ва дастоварду муваффақият, бурду бохти ин муассисаи таълимии кишварро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор диҳем. Бовар дорем, ки моро дар ҷараёни барнома ҳамроҳӣ хоҳед намуд. Муассисаи давлатии таълимии коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе дар заминаи омӯзишгоҳи касбию техникии рақами 47 шаҳри Душанбе моҳи сентябри соли 1966 таъсис дода шуда, бо қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 2 ноябри соли 2012 ба коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе табдили ном кардааст. Коллеҷи мазкур имрӯзҳо аз рӯи равияҳои молия ва менеҷмент, ба ҳисобгирии иқтисодӣ, ҷамъиятшиносӣ ва забонҳо, риёзӣ ва табиатшиносӣ, ба ҳисобгирӣ ва буҷет, молия ва бонкдорӣ, системаи иттилоотӣ ва телекоммуникатсионии мутахассисони ҷавобгӯ ба талаботҳои бозори меҳнатро омода менамояд. Муассисаи таълимии давлатии коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе дар заминаи 13 ихтисос барои бозори меҳнат мутахассисонро тайёр мекунад, ки баъд аз хатми муассиса дар бозори меҳнат мавқеи ҷои худро ишғол менамоянд. Муассисаи таълимӣ ба замми ба таҳсил фаро гирифтани донишҷӯён боз тасмим гирифтем, ки дар соли нави таҳсил бо донишгоҳу донишкадаҳои хориҷи кишвар шартномаҳои тарафайн барои табодули донишҷӯён ва баланд бардоштани сатҳу сифати таълим донишҷӯён ва омӯзгорон барои табодул шартномаҳои ҳамкорӣ баста бошем. Коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе дар тайёр кардани мутахассисони соҳаи хоҷагии халқ саҳми назаррас дорад, чунки мо аз рӯи ихтисосҳои мутахассисон тайёр мекунем, ки вобаста ба талаботи имрӯзаи бозори меҳнат ҷавобгӯ мебошанд ва вобаста ба эълон шудани солҳои бистсолаи омӯзиши фанҳои дақиқ ва дигар барномаҳои давлатӣ вобаста ба ин дар ин самт мутахассисонро талаботи замон тайёр мекунем. Ҳайати омӯзгорону устодони коллеҷ ҷаҳду талош менамоянд, ки донишҳои муосири техникиро ба шогирдонашон омӯзанд, то ишон тавонанд дар бозори меҳнат рақобатпазир бошанд. Ҳоло дар ин муассиса донишҷӯён аз тамоми шаҳру навоҳии мамлакат ҷамъ омада, нозукиҳои ихтисосҳои лозимаро аз бар намуда истодаанд. Муассисаи давлатии таълимии коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе бо қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2012 таъсис ёфтааст. Муассиса айни замон дорои тамоми шароиту имконоте мавҷуд аст, ки барои омода намудани мутахассисон дар зинаи таҳсилоти миёнаи касбӣ тамоми дорои имконияту шароитҳо мебошад. Айни замон дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи информатика ва техникаи компютери шаҳри Душанбе зиёда аз 800 нафар донишҷӯ дар шӯъбаи ҳам рӯзона ва ҳам ғоибона ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. Муассиса айни замон пурра ба низоми таҳсилоти кредитӣ, ки талаботи замон мебошад, гузаштааст. Донишҷӯёни муассиса, дар муассиса тамоми он шароиту имконоте, ки барои мутахассисонро тайёр намудан ба талаботи замони муосир ва бозори меҳнати замони муосир омода мебошад. Инчунин зиёда аз 130 нафар омӯзгорон ба таҳсил ба кор ҷалб гардиданд, ки омӯзгорони мо ҳамасола тибқи нақшаи таҳия ва тасдиқ гардида дар давоми ҳар 3 сола аз курси такмили бозомӯзӣ мегузаранд, ки барои тақвияти савияи дониши худ Ва ба роҳ мондани ва самаранок гардонидани низоми таълиму тадрис ҳамасола мо омӯзгоронро ба курсҳои такмили ихтисос сафарбар менамоем. Рӯз то рӯз бо ташаббуси роҳбарияти олии кишвар, бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ шароити низоми таълим хеле хуб гардида истодааст ва ма боварии комил гуфта метавонем, ки якчанд соли дар солҳои минбаъда боз ҳам донишҷӯёни мо бо дастовардҳои илмии худ нуфузу эътибори кишвари азизамонро дар сатҳи байналмилалӣ баланд мебардоранд. Муассисаи давлатии таълимии коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе якчанд соли охир аллакай низом, вазъи моддию техникии худро аз нав такмил дода, айни замон барои шароити хубтару дар шароити хубтар гардидани раванди таълим зиёда аз 150 компютери замонавӣ дастрас карда шуд. Инчунин зиёда аз 16 видеопроекторҳо ба синфхонаҳои таълимӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд, ки омӯзгорон дар раванди таълим аз он технологияҳои муосир самаранок истифода мебаранд. Ва аллакай мо маҳсули ин заҳматҳоро дида истодаем, ки донишҷӯёни мо аллакай дастовардҳои назарраси илмиро соҳиб гардиданд. Аллакай донишҷӯёни факултети технология ва телекоммуникатсия якчанд шаҳодатномаҳои ихтироотиро соҳиб гардиданд, ки барои оянда амалисозии ин шаҳодату ин дастовардҳои илмии худ хеле шароит хеле мувофиқ мебошад. Айни ҳол дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе раванди таълим тибқи талаботи стандартҳои давлатии таҳсилот, аз ҷумла нақшаҳои таълимӣ аз рӯи низоми таҳсилоти кредитӣ, барномаҳои корӣ аз рӯи таҳсилоти низоми анъанавӣ ва таҳсилоти ибтидоии касбӣ мавриди истифода қарор гирифта истодаанд. Имрӯзҳо бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷодаи илм ва маориф қадамҳои бузург ниҳода шуд. Тамоми имкониятҳо ва шароитҳое, ки баҳри толибилмон, донишҷӯён ва омӯзгорони соҳибтаҷриба имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам оварда шудааст, ба таври васеъ истифода мебаранд. Чуне ки мебинем, яке аз сиёсатҳои аввалиндараҷа ва пешгирифтаи Пешвои муаззами миллат ин сиёсати маорифпарвона аст. Дар ин самти сиёсат ҷавононам низ нақши бориз доранд ва имрӯз ҷавонони кишвар пайравӣ аз ин сиёсати пешгирифтаи Пешвои муаззами миллат дар тамоми соҳаҳои маориф кор ва фаъолият доранд. Иқдомҳое, ки аз тарафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Пешвои муаззами миллат, яъне, пешниҳод карда мешавад, мисол меорем озмунҳои ҷумҳуриявӣ «Фурӯғи субҳдонои китоб аст», «Илм фурӯғи маърифат». Мо омӯзгорони ҷавон донишҷӯёнро, толибилмиёнро дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ва тайёр кардан ба ин озмунҳои ҷумҳуриявӣ омода сохта истодаем. Аллакай дар коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе чор нафар иштирокчии даври шаҳрии «Илм фурӯғи маърифат» буд. Аз ин чор нафар як нафар то ба даври ҷумҳуриявӣ рафт ва соҳиби ҷои намоён гашт. Аз озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб» бошад, мо се нафар иштирокчии даври шаҳрии озмун доштем. Аз ин се нафар низ як нафарияш то ба даври ҷумҳуриявӣ рафт ва соҳиби ҷои намоён гашт. Ва дар партави ин озмунҳо аллакай мо маҳфилҳои илмии худро, маҳфили таърихдонро дар муассиса, яъне, ташкил кардем дар партави озмуни дигари ҷумҳуриявӣ «Тоҷикон дар оинаи таърих». Ва тамоми ҳамун адабиётҳое, ки ба донишҷӯён лозим аст, албатта, дар китобхонаи илмии мо ҳаст, ба тариқи электронӣ низ пайдо карда метавонанд донишҷӯён. Имрӯзҳо тамоми шароитҳое, ки аз тарафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷавонон фароҳам оварда шудааст, ба таври васеъ истифода бурда истодаанд. Ва дар ин атроф ҷавонон ва бахусус мо омӯзгорони ҷавонро мебояд, ки бо ҳамун доштани дониши хуби худ, доштани ҳамун малакаю маҳорат низ ҷавононро дар ин рӯҳия тарбият кунем ва ҳамчун як пайрави асили Пешвои муаззами миллат дар гирди атрофи сиёсати пешгирифтаи Пешвои муаззами миллат ҳамроҳ бошем ва фаромӯш насозем, ки мо зидури замонаҳо расидаем ва ин тамоми Барои пос доштани тамаддуну фарҳангу ва ба наслҳои оянда мерос доштани онҳо қарзи фарзандии мо, ҷавонони Тоҷикистон аст. Ва дар атрофи сиёсати пешгирифтаи Пешвои Муаззами миллат дар як саф ҷамъ шуда, бо ҳамун нерӯ, бо ҳамун идеяи созандаи худ, бо ҳамун иродаи мустаҳками худ дар ҳақиқат исбот намудем, ки мо пайравони асили Пешвои Муаззами миллатем. Таълимгоҳ аз лиҳози моддӣ техникӣ, аз ҷумла васоити техникии таълимӣ, ба қадри зарурӣ таъмин буда, соли ҷорӣ беш аз 50 адад компютерҳои нави замонавӣ барои ташкили синфхонаҳои компютерӣ дастрас карда шуд. Илова бар ин, ҳар як синфхона бо таҷҳизоти дигари таълимӣ, амсоли видеотасвирҳо, асбобҳои корӣ ҷиҳозонида шудаанд, ки самаранокии дарсҳои амалиро дар ҷараёни таълим таъмин менамоянд. Дар ин баробар, коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе дорои як бинои хобгоҳи муосир мебошад, ки дар он устодону кормандон ва донишҷӯён аз навоҳии дурдаст иқомат менамоянд. Дар асоси нақшачорабиниҳои муассиса мо имрӯз як дар рӯзҳои наздик кушодашавии як шӯъбаи таҳсилоти ибтидоии касбии талабот ва замони имрӯза бо тамоми ҷиҳозҳо таъмин дар назар аст. Ва дар оянда ҳам боз кӯшиш мекунем, ки синфхонаҳои таълимие, ки дорем, пурра ба талаботи замони имрӯза бояд ки ҷиҳозонида шаванд. Барои баланд бардоштани касбияти омӯзгорон мо дар ҳамкорӣ бо дигар донишгоҳу донишкадаҳу муассисаҳои таълимӣ як қатор курсҳои такмили ихтисос ба роҳ мондем. Дар мо якҷоя бо дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон курси такмили ихтисос устодони худро аз равияи забонҳои русӣ, забони англисӣ ва педагогика ва психология фиристондем, ки соҳиби рӯзҳои наздик соҳиби дипломи тахассус мешаванд, такмили ихтисос мешаванд. Ва дар моҳи январ тасмим гирифтем, ки барои 25 нафар омӯзгорон мо як курси алоҳида дар хиди дохили муассиса барои баланд бардоштани сатҳи касбияти онҳо курси такмили ихтисоси 12-рӯза ташкил намоем. Коллеҷи информатика ва техники компютери шаҳри Душанбе бо дастгирии роҳбарияти муассиса мо тасмим гирифтем, ки бисёртар шахсиятҳоро ҷалб кунем, ки ва ё дорои унвони илмӣ бошанд ва тахассусманд бошанд. Ва имсол мо тавонистем, ки ба тариқи ҳамкори беруна ҳафт нафар номзади илм ва ба тариқи корманди доимӣ панҷ нафар номзадони илмро ҷалб кунем. Ва дар рӯзҳои наздик тасмимам гирифтем, ки аз худи кормандоне, ки дар муассиса ба тариқи штатӣ кору фаъолият доранд, ки номзади илм ҳастанд, барои ҳимояи рисолаи докторӣ худшон саъю кӯшиш доранд, ки дар рӯзҳои наздик ҷомаи амал мепӯшад. Муассисаи мо дорои як хобгоҳи хуби замонавӣ мебошад, ки барои истиқомати донишҷӯ, барои будубоши донишҷӯёни аз минтақаҳои дурдаст омада як шароити хуб фароҳам оварда шудааст. Хобгоҳ бо тамоми шароитҳои зиндагӣ, ба тамоми талаботҳои замони муосир муҷаҳҳаз гардонида шудааст, ки зиёда аз 170 нафар донишҷӯро мо дар хобгоҳамон қабул карда метавонем. Қайд кардан ба маврид аст, ки ҳам барои донишҷӯён, ҳам барои омӯзгорони ҷавон, ки аз минтақаҳои дурдастанд, дар хобгоҳи муассиса тамоми имконоту шароитҳо муҳайё гардидааст. Ва ман фикр мекунам, инчунин дар хобгоҳ соли равон бо ташаббуси роҳбарияти муассиса як қироатхонаи хуб бо шароитҳои хуб таҳия карда шуд, ки зиёда аз 500 китобу адабиётҳои таълимию бадеӣ дастрас шудааст. Дар доираи сиёсати пешгирифтаи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, хосатан Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, роҳбарияти коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе тасмим гирифтанд, ки тамоми синфхонаҳои иловагиро бо шароитҳои лозимаи аёниву таълимӣ барои муҳассилин фароҳам оваранд, то эшон тавонанд дар шароити лозимӣ ва талабот ба сатҳи байналмилалӣ ба таълиму тадрис пардозанд. Дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе дар баробари писарон ҷавондухтарон низ ба технологияҳои муосир низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуданд. Дар ин баробар, бархе аз донишҷӯён бо ихтирооти худ соҳиби сертификати истеҳсолот дар Ҷумҳурии Тоҷикистон гардиданд. Ҳамчунин, шогирдони ин боргоҳи илму тадрис Дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ ширкат варзида, мақомҳои ифтихориро ба даст овардаанд. Мақсадам он аст, ки хонда дар оянда барои халқи худам фарде шавам, ки ба онҳо хизмат намоям. Самтҳои иқтисодиёт мехоҳам корро фаъолият намоям ва инчунин барномасозии худро низ пеш мебарам. Аз шароитҳои фароҳамоварда қонеъ ҳастам, чун ба ҳама шароитҳо ҷавобгӯ мебошад. Омӯзгорон ҳам омӯзгорони таҷрибадида мебошанд ва инчунин дар баъзе дарсҳо аз технологияи муосир истифода мебарем. Ман аз рӯи тахассуси иқтисодчӣ ва барномасоз дар бахши чорум айни ҳол таҳсил карда истодам. Ҷараёни дарсҳои бисёр хубанд, бо тамоми шароитҳо коллеҷ фароҳам оварда шудааст ва миннатдории худамро пеш аз ҳама ба раиси шаҳри Душанбе ва пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. Барои ҷиҳати фароҳам овардани чунин шароитҳои мусоид миннатдории худамро мерасонам. Дар оянда мехоҳам баъд аз хатми коллеҷи мазкур ҳуҷҷатҳоямро барои идомаи таҳсил ба Донишгоҳи Олии кишвар супорида, дар оянда ҳамчун як барномасози хуб тайёр шуда, ба ватани худ хизмат намоям. Ман гирандаи стипендияи раиси шаҳри Душанбе мебошам. Инчунин дар якчанд озмунҳои ҷумҳуриявӣ ё ки шаҳрӣ, ноҳиявӣ иштирок кардам ва дар он ҷо ҷойҳои ифтихорӣ ва ҷойҳои намоёнро ишғол намудам ва мехоҳам, ки боз ҳам дониши худро сайқал дода, боз дар дигар озмунҳо иштирок карда, номи ватани азизи худро дар дигар сарзаминҳо баланд бардорам. Пеш аз оне ки донишҷӯ такя ба устод мекунад ё ки ба муассисаи худ мекунад, бояд ки аввал ҳамон шахс худ илҳом дошта бошад оиди омӯхтани ягон чиз, дониш аз худ кардан. Не ки боз як чизи дигарро қайд кардани ҳастам, ки устодон низ яке аз роҳҳои самтҳои асосӣ, шахси асосӣ дар ҳаёти донишҷӯ мебошад ё ки хонандае мебошад, ки самти асосии ӯро ба ӯ нишон медиҳад. Тазаккур бояд намуд, ки дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе ҳоли ҳозир таъмин ва фароҳам овардани шароитҳои аёнию таълимӣ дар кабинетҳои фаннӣ, озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ ва илмию тадқиқотӣ ҷараён гирифта истодаанд. Умед аст, ки бо анҷом ёфтани корҳо сатҳу сифат, донишу таҷрибаи муҳассилин баланд мегардад ва бо роҳи пешрафт, гулгулшукуфӣ ва тараққиёти меҳан саҳми созгор мегузоранд, зеро ояндаро имрӯз бояд сохт.